ассалому алайкум. ҳозир мо оиди сабусаки сар суҳбат мекунем. яъне ҳамин сабаби асосии пайдо шудани сабусаки сар аз чӣ иборат аст? сабаби ин ғалабаи хилтҳои хушк аст дар ин мавзеъ. пас чӣ бояд кард? ҳулубаро куфта бар сар гузошта бастан сабусаки онро дафт мекунад. ҳулуба ҳамин як шакли, як намуди, яке аз намудҳои пудина ба ҳисоб меравад. ҳамчунин ана ҳамин ҳулубаро дар об ҷӯшонида бо он об сарро бишӯем, сабусаки онро дафт мекунад. заҳра яъне талхаи гӯсфандро бо асал даромехта бо он сарро бишӯем, сабусаки сарро дур мекунад. ҷавро сӯхта соида бо сирко сиришта ба сар гузошта бастан сабусаки онро дафт мекунад. 10 дона мағзи бодоми талхро куфта дар 1 литру 200 грамм об ҷӯшонида бо он об сарро шустан лозим. сабусаки сарро нест мекунад. барги бодоми талхро дар об ҷӯшонида ба сар молидан имкон медиҳад сабусаки он нест шавад. ҳамчунин равғани бодоми талхро ба сар бимолем, сабусаки онро дафт мекунад. решаи кунҷидро, яъне кунҷид ҳамин як намуди гиёҳ ҳаст, мо ҳамин мағзи ҳамин кунҷидро медонем. ан ҳамин решаи кунҷидро дар об ҷӯшонида бо он об сарро бишӯем, хушкии пӯсти сар ва сабусаки онро дафт мекунад. заҳра талхаи хирсро бо асал ва мурч даромехта 5 рӯз ҳар рӯз як бор ба сар молидан лозим. сабусаки сарро дафт мекунад. мағзи бодоми талхро куфта бо сирко, манам уксусе ки мегем, бо ҳамун ё бо шароб сиришта ба сар гузошта бастан лозим аст. сабусаки онро дур мекунад. сирро куфта бо асал сиришта ба сар бимолем, сабусаки онро дафт мекунад. боқӣ дар амони худованд бошед.